салом алейкум бародари азиз, салом алейкум ба кулли мардум. Мегуфтам то ҳамин қадр сюрпризаш дат кунем. Марҳамат гуфти амуята сиёҳа мебинем. Ина мекуна ку. Даст хеле мекуна. Ина марҳамат сюрпризе ки то инӯ иҷдат кардем ден. Ана дар шаҳри Москва ана инҷа мақсад ҷои мо марҳамат на бародаре ки беморен, касален, чиен бо болоя чи дига ҳиҷома мешавад. Инҷа ҳам ҳиҷома мешавад, ҳам барои бемории касалу, ҳам барои ина дандонта сап-сапедак мекунем, тоза мекунем дандон пломбо. Дандон нишон дед? Дандон ки тоза кардем? Акай докторум. Марҳамат барои друнша нишон метавонам, друнша мегӯям. Ино чиян? Ино чизан? Ино ремонт афтесин автимара бинед, ҷазиб шуд. Мусоро? Хай мусор дад. Мусоро бинед бародари азиз, мусоро ҳозир фақат ремонт кардем. Иншоалло скоро бо видео ҳуйшавиш, да ҳуйшавиш бо мегӯям ки ҳамаро файрод мекунем. Ҳамаро файрод мекунем. Доктор биёй соли. Иншоалло ки ин друн бародари азиз, десен хай матор патор исусой кора. Инҷа зал аждени меша. Иншоалло устул кресла мешава, зал аждени меша. Хулоса гап. Аждени ҳамтари ҷой интизор шавӣ. Ана бародари азиз, ана инҷа ҳиҷома мешава. Дар инҷа мо ҳиҷома хидмона ҳуй мекунем, дар инҷа ҳиҷомамона ҳуй мекунем. Айҷа метавонем ки иншоалло ҷои чой, фои чой кавар кунем, чой мехӯрем. Мақсад ягон чизе ки дар кор беша мели чи сусӯй, ин хеле агар энергетикам бихӯрем, энергетикам мемонем. Инҷа гуфтани бар мешава? Бале, халадиникои ов, кола, инҷа ҳама чина мемонем. Агар ин ба чи ба пардаду хеле? Пардад як парай. Пардаи тоҷикия иншоалло пардона ҳама чиз чоки мезанем. Люкс а? Люкс. Инҷаш ҷои ҳиҷомаи бародари. Ана сеюм дим этажеш ҷои беморо, касало метавонем ки 5 рӯз, 10 рӯз хоб мекунем, лечение мекунем. Хоҳем агар нишоншо метем, боло мекунем. Нишоншо метем? Бина боло мебрем, бало ҷа. Айҷо чира? Чи ном дора? Нишоншо тиней лампочкара нишоншо ти хеле. О бравна света гином ка. Света як гином мекунем бародари азиз. Удгариша. Кино. Ты гуфтани ки кино запис дорем а? Кам шухиам мекунем бародари. Инҷа ҷоям иншоалло худо устаз мешавад. Хустани калон барои хай чой поиш ягон шир хӯрдан, масалан ҷидат кардан, ҷои ҳиҷома ёки ҷои беморо мехабар мекунем, ҳамҷо метавонем ки масалан чӣ кунем. Ана так боло хай ҷои хови касало меша, беморо меша, тор боло. И подвал а? Инҷа подвал дорем, душ дорем, мақсад боло мерем бародари азиз. Хай инҷа туалет ванна. Аба чи бай разведку ҷазира нагарем? Ремонт афтесетана. Ремонт мекунем а? Ремонт афтесет. Иншоалло худо хоҳад болои надгем бародари азиз. Ты гуфтани ки ман тра реклама кунам ёки ту клиникаи мара кушодасти? Иҷара реклама кесем я бародари азиз. Айсиҷо як бошон метем. Хай ҷо. Бародари азиз, ина спалник ҷое ки хоб, масалан касал бемор, яъне ҷои обична не, ҷои спалник сар хоб я. Иншоалло иҷадам каравол барои ҷои хобравӣ мақсад. Бояд чи зури дигар дора бародаро, иназ ма ҳуй мекунам. Ина зуриш бинед ки ина устаз дигар мемонем. Баро дихо, баро чекават кардан. Хоб меравад, бемор хоб меравад, ай хоб безор шид, инҷа миям мешина, шаҳр тамошо мекунад, ҷамос ҷангал аис қишлоқай. Ҳамҷоро мешина тамошо мекуна иҷа. Масалан ҷои ништ як қишлоқ ёки посёлка? Далши исмеҷи бародари азиз ина. Ана комнатаи дигариш ҳастида бародаро. Комнатаи дигариш. На комнатаи дигариш, иша он ки балкон дора, на ҷои хоб дора. Шкафе ки мақсад пӯшоки ягон чи хӯрдани, ягон либос. Ҳама хулоса дора. Ҳама чиш иншоалло худо хоҳад биштиягай. Ина бо комнатаи дигар дорем бародари азиз. Ина комнатаи дигар ҳариша нагини тари чи. Ина бо иҷоза. Ту гуфтанде ки зборон ҳамҷа қабул кунем, мақсад ҳамҷа дам. Бале, ҳар як каси наги шкафҳои чи дорад, иншоалло ҳамаш тӯбри мекунем. Ҷой бешал пой пӯшоқ. Вай брукта давҷа партуфти чи хелай. Бародари азиз, иншоалло худо хоҳад скоро ҳуй мешавад. Ана касе ки касала беморе ки ёрдамаш мекунем, Тоҷикистон рӯш мекунем, иншоалло мерем дар як рӯза ду рӯза меҳмондориш мекунем. Бо ягон суми ҷамъ мекунем, даст мекунем, рӯш мекунем Тоҷикистон. Барои бародари азиз, ина ҳамин хеле ҷон фаниё. Ана баъд бояд чи дигар бародари азиз, фаромӯш накунед ки ҳар як беморе ки меравед, инҷа люкс бародари азиз. Ина баня дора. Ин ванна туалета?
туалет ҳама чиз наварда чун чоткия хой дага хели ҷойч нест ана бо боло мерем боло да ҷои чиз убай на галти иншаллоҳ худо хоҳад меҷаша е бача у авгир сос ки да кадр миёя иҷаза иншаллоҳ як чизи нақша дига бемешам тайёр мекунем худо хоҳад инҷа барои машқ кардани касалон тренировка мекунад ҷои чӣ мемонем тренажёр дорем дар ҷо дар мести медарем о касалонро дар сатҳи олӣ қабул мекунем е уҷара накишем всё мо берун наварда тол тарафи ё чиш кӣ не полни берун намедиёри вардори аз як чи наздикиш дар ҷае ки ҳамешки полни ҳами пасҷолкара тамошо мекунӣ полнира ига се метажай бета 15-20 метр баланда полни шаҳра тамошо мекунӣ барои хабардари азиз дастгириро фаромӯш намекунед нашуд ҳамин видеои мо нашуд ҳамин корпишави корам чӣ фикри дорӣ чӣ хеле баъд дахати лайка дастхати мезанӣ бо фикрда дар комментари бинавис иншоллоҳ дар хидматем номере ки дар боло мебинем авиакассам дар инҷа дорем авиакассамонам ҳаста номере занг бизанем билетҳо ба тамоми дунё электрони ҳаста худованд ҳаматон нигарбон бошад дар амони аллоҳ бошед хайр